صبح امروز اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان برای افتتاح و گذاشتن سنگ اساس یک قطار انشاءات تعییناتشان گوناگون و شناسایی با وضع ساحه کشاورزی با سفر کاری به ولایت مختار کوهستان بدخشان تشریف آوردند. سفر کاری پیشوای ملت از ناحیه درواز آغاز گردید. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان نخست در دهه ویشخر کارخانه کران کالسیت را مورد بهره برداری قرار دادند. گزارش همکاران ما. 19 август асосгузори сулҳ ва ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон барои ифтитоҳ ва гузоштани санги асоси як қатор иншооти таъйиноташон гуногун ва шиносоӣ бо вазъи соҳаи кишоварзӣ бо сафари корӣ ба вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон ташриф оварданд. сафари кории пешвои миллат аз ноҳияи дарвоз оғоз гардид. дар фурудгоҳи муваққатии деҳаи вишқарви ноҳияи дарвоз сарвари давлатро роҳбарiyat ва фаъолони вилоят самимона истиқбол гирифтанд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон нахуст дар деҳаи вишқарв корхонаи карон калситро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. пешвои миллат бо хатҳои истеҳсолӣ ва имкониятҳои корӣ дар коргоҳи нав шинос шуда бо кормандони он суҳбат намуданд. иттилоъ дода шуд ки карон калсит имконият дорад ки дар як сол 100 000 тонна маҳсулот истеҳсол намояд. корхона дар асоси ашёи хоми маҳаллӣ фаъолият намуда, он дар назди захираи бузурги санги мармари сафед ки микрокалсит аз ин нави санг омода мегардад бунёд ёфтааст. санги ки дар ҳамин мо коркар мекунем дар бишар сои дорад ки имрӯз ба талаботи органик маҳсулотҳои пластикӣ, маҳсулотҳои ин ранга, маҳсулоти сохтмонӣ табовар мебошад. дар оянда нақша дорем ки бо як ду цехи истеҳсоли маҳсулоти ранга ва маҳсулоти сохтмонӣ то 30 солаги ҳамин истиқлолияти Тоҷикистон шоем. коргоҳ дорои 4 хати истеҳсолӣ буда навъҳои гуногуни микрокалситро истеҳсол менамояд. бо истифода аз технологияи муосири корӣ дар корхонаи навтаъсис истеҳсоли микрокалсит аз 2 то 500 микрон барои монда шуда 40 нафар сокинони маҳаллӣ соҳиби ҷойи кори доимӣ ва маоши хуб шуданд. иттилоъ дода шуд ки микрокалсит дар саноат ба таври васеъ истифода гардида барои истеҳсоли бештар аз 90% таҷҳизоту дастгоҳ, масолаи сохтмонӣ ва ашёи рӯзгор, техникаву технологияи гуногун ва маҳсулоти кимиёвӣ илова карда мешавад. аз ҷумла дару тирезаҳои пластикӣ, қубурҳои гуногун қотир, тамоми нави чархи нақлиёт, масолаи урӯишӣ ва рангу бори хона бо истифодаи микрокалсит истеҳсол мегардад. аз ин лиҳоз маҳсулоти мазкур дар саросари ҷаҳон серхаридор буда, ин корхона имконият дорад ки ба пурраги талаботи соҳаи саноати тоҷикистонро бо микрокалсити гуногун ҳаҷм қонеъ карда, ҳамчун маҳсулоти ивазкунандаи воридот низ дар бозорҳо рақобат намояд. корхона дар ду баст фаъолият намуда, дар оянда содироти микрокалсити корхонаи карон калсит ба дигар кишварҳо низ роҳандозӣ карда мешавад. мардуми ҷамоати деҳоти вишқарви ноҳияи дароз аз иқдоми пешгирифтаи соҳибкорони бонанги номуси ин диёр ки дар амалисозӣ яке аз барномаҳои стратегии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон саноати кӯҳнии кишвар сайми арзандаи хешро гузоштанд ва дар деҳаи вишқарви ҷамоати мо корхонаи коркарди санги мармар сохта ба истифода дода шуд ва ин субҳ бо ибтикори президенти ҷумҳурии тоҷикистон ин корхона ба кор шурӯъ намуд ва ман аз номи ҳамаи мардуми ноҳияи дарвоз миннатдории самимонаи хешро мерасонам. боварӣ дорам ки ташаббуси иқдом дар мебаъда дар ҳамин деҳа боз ду корхонаи санъатӣ дигар сохта мешавад ки барои таъмини аҳолӣ бо ҷойи кори доимӣ мусоидат менамояд. минтақае ки корхона дар он ҷо ҷойгир аст аз лиҳози захираи санги мармари сафед бой буда, тибқи озмоишҳои гузаронида шуда ашёи хоми маҳаллӣ сифату маҳсулнокӣ баланд дорад ва барои истеҳсоли микрокалсити ҷавобгӯ ба талаботҳои байналмилалӣ мусоидат менамояд. дар заминаи захираи минтақа ва ашёи истеҳсол намудаи корхонаи нав масъулин дар марҳилаи дуюм истеҳсоли маҳсулоти ниҳоии саноатиро ба роҳ хоҳанд монд. бо насби хатҳои нави истеҳсолӣ дар кӯтоҳтарин фурсат маҳсулоти сохтмонӣ рангу эмулсия тайёр карда мешавад ки ин иқдом барои коркарди пурраву истеҳсоли маҳсулоти ниҳоӣ бо истифодаи захираҳои бои табиии Тоҷикистон мусоидат хоҳад кард. ба сарвари давлат иттилоъ доданд ки бо амалӣ гардидани ҳадафи мазкур шумораи умумии кормандони корхона аз ҳисоби сокинони маҳаллӣ ба 120 нафар хоҳад расид ва ҳамаи онҳо аз курсҳои бозомӯзӣ гузаронида мешаванд. маҳсулоти ниҳоии корхона бо истифода аз озмоишгоҳи муосир аз санҷиш гузаронида шуда дар доираи стандартҳои ҷаҳонӣ ба харидорон пешниҳод карда мешавад. корхона дар доираи дастуру супоришҳои роҳбари давлат оид ба истифодаву коркарди захираҳои бои табиии Тоҷикистон бунёд ёфта, дар доираи нақшачорабинӣ ба
бахшида ба 30 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ ба фаъолияти корхона баҳои баланд дода барои роҳандозии содироти маҳсулоти он ба дигар кишварҳо таъмини пурра эҳтиёҷоти соҳаи саноати мамлакат бо микрокалсит дастуру маслиҳатҳои муфид доданд. Президенти мамлакат баъди шиносоӣ бо фаъолияти корхонаи Карон Калсит ба масъулин дастур доданд ки дар давоми 1 сол боз 2 корхонаи истеҳсоли саноатӣ бо фарогири 200 ҷойи корӣ сохта ба истифода диҳанд.